Салом алейкум, бародаро. Имрӯз ҳами биоректорои моро 71 рӯз мешава, 71-72 рӯз мешава. Ана 22 март оварда будем, бирехта будем. Ҳозир я бинем шум ку кани чӣ гапай. Настроением нест яне ки аммо Павлониҳо мазашон гирехтае ку, мазашон гирехтае, аммо далечениан, бо видео мекунам, бо нагӯям, ҳаму чӣ хеле ҳастам, хеле видеошон мекунам. Не ки чашм дард дора, оно видео дидем ку хеле чашм дард дора. Ирӯз духтар рафтам, гуфтам бо меган автоу назана, чашмта очки мемонам, бо очкирам айнакам намефора. Духтар рафтам, як духтарак штагӣ гуфтам ки ами гуфт биё бобиҷон, хайр рафтам, гуфтам чашма бин, чӣ гапаем чашм дард кеста? Чашма дид истукар гуфт ки бобиҷон гумиҷа шида, гумиҷа. Мегум чӣ? Мега гумиҷа. Ма гуфтам як гапи хеле савремени гапзан, гумиҷа охи чӣ хеле бо я номи чига гуфт тоҷикиш гумиҷа гуфт. Нағз мешай гуфт бобиҷон чӣ хай бо вақт ма хуш кард, гапҳои хуб дод, вай маз нависонд, вай чӣ нависонд. Гуфтам азо раҳмат ҷиян, гуфтам бо хай дошт додам, вай кардам. Хай чашмо гумиҷа шида мезгарешондаву. Ана худо нигаҳбонтон боша. Ҳам биоректоро 71 рӯз шида, 71-72 рӯз шида. Кане я биканем бинем шум ку чӣ гапа ругардон кинем. Ана иҷада биё нигаҳ кида инами тут додем, туто биромадаян, мана туто чӣ қадар биромадаян, мана туто биромадаян, ҳамира ма вай кестем кане биё вай кинем, биё пештар маратиб ту бикан, маратиб ма вай кинам бикан. Ана мана ҳами чапа гардам ку инами бесоне, инами кирмои мо ҳастан, мисол мана тухм кардиям, тухмакошон бисёр, мана тухмакошон бисёра, худшонам бисёра. Ина биё партов кун, кан партов микан айтак партуфтестем, кирмако айтак мегум ки ҳами хел хурдян малҳам шидай охи, малҳам шидай намедонам ира бо озуқа битаем оли устода бо занг занам чӣ кор кунам. Бисёран, кирмо бисёран, кирмако бисёран. Бикан ку партов озуқарам додам дар кун, хурдам занам дар кун. Бисёр мулоими вай шидиям кирмако. Тухм бисёр мондиям. Ҳозирам бо вай шидестам. Ҳамдигариш қати парту кане, парту ругардон хеле вақти ругардон накарда будем. Ман инёш хурдан да камтар, ман ругардон кам дар кор ки бихӯрам. 71 рӯз шид. Хай ана ки биоректорои мо ҳами тарз қати мана не ки болоша мебинем охи болоша гуфти ҳамо устодо нигаҳ ки чӣ хеле ҳами хеле хурдагия ина бин хурдагия ина тут биромадагия тут ака побел мекунем вай шохид мекунем ки вай шава ира бин бин чӣ қадар хурдиям болоша хеле болош хурдагӣ таб тоза. Ана бародари қанди ман и кирм ба фикрам и кирми и қадар дароза и кирми вая боча ира бин и кирми приезжающий ай чи ай пат ира бин қадара кирми худмон яхка а кирми Калифорния бечора ира бин кирми чира нигах ки қадара кирме ки вая и қадара яки ҷой омада якта ира мегирем хайр намедонам ира меган я хело меган ҳами кирм я хело меган ки и кирм меган нигах ки ҷон сарак дора и кирми худмон мега қатъи намешава мега қатъи ба вай намерава мега ишқварзӣ намекунанд меган гибрид намешава мега я хело мега ира бин қадара хурда фарбе шида а кирмой
вай бечора ёро парфюм калифорнийскиё бечора майдак кирем майдак хай худо нигаҳбон шава суҳбат боқӣ бо ягон видео мекунем хайне ба ректори мо тут буромадай вайро соз мекунем худо нигаҳбон бошад бародарони қанди ман